ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футзал, шуморо даъват мекунем ба тамошои бозӣ бо иштироки дастаҳои Сомон аз шаҳри Душанбе ва Амонатбонк, ҳамчунин як бошгоҳи дигари футзал аз шаҳри Душанбе. Дастаҳои мазкур дар доираи рақобатҳои даври сеюми Суперлигаи Тоҷикистон бо ҳам рӯбарӯ мешаванд ва ин бозӣ дар маҷмаи тозабунёди варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон сурат мегирад. мо албатта аз рақобати имрӯза як наварди бисёр хубу хотирмонро интизорем ва хоҳем дид ки чӣ бозиеро дастаҳо дар рақобати имрӯза барои мову шумо пешниҳод мекунанд. ҳоло капитанҳои ҳарду даста дар назди сардовари дидори имрӯза ҳастанд. ҷои ёдоварист ки маҳмадизода Сафаралӣ сардовари бозии имрӯза мебошад, ба ӯ Иброҳим Қосимов ва ҳамчунин Муниса Мирзоева кӯмак мекунанд. Ба ҳайси сониясанҷ дар дидори имрӯза Амирҷон Шокиров кор мекунад. ҳамаи онҳо аз шаҳри Душанбе ҳастанд. Шамсиддин Раҷабов аз Душанбе комиссари бозӣ аст ва Комил Қурбонов аз шаҳри Турсунзода ба ҳайси нозири доварон дар рақобати имрӯза ҷалб шудааст. ҳайати дастаи Сомонро мебинед. панҷгонаи аввал барои мову шумо пешниҳод мешавад ва ҷои ёдоварист ки дар панҷгонаи аввал се бозигари легионер, се бозигари хориҷӣ қарор доранд ва ҳамчунин гуфтан ба он рид аст ки Мустафо Афшорӣ мутахассиси эронӣ сармураббии дастаи Сомон аст. ҳамчунин ҳайати дастаи Амонатбонкро мо дида истодаем. инҷо баргашти Умед Кузиевро аз ҳайати тими миллии кишвар ба ҳайати дастаи мазкур бояд махсус ёдовар шавем, чун дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар доираи ҷамъияти таълиму тамринӣ дар кишвари Узбекистон қарор дошт ва онҷо тавре мо шоҳид шудем. бозигарони мо се рақобат доир карданд ва баъд аз он ба Душанбе баргаштанд. пас аз он албатта бозигарон ба бошгоҳҳои худ рафтанд. инак дӯстони гиромӣ, ҳама чиз тайёр аст барои оғози рақобати имрӯза. Сафаралӣ Маҳмадизода ҳоло ишора дорад ба бозигарони ҳарду даста ки омода шаванд. ба ӯ расман мову шуморо аз ҷараёни ибтидои рақобат хабардор хоҳад кард. бо шурӯи бозӣ албатта ҳайатҳои ҳарду дастаро гуфта мегузарем. биёед дастаи Сомонро ман ин лаҳзаҳо барои шумо шинос кунам. панҷгонаи аввал иборат аз бозигарони зерин аст. рақами 76 дарвозабон Фирӯз Бозмамадов, рақами 17 Ризо Талоӣ, рақами 7 Меҳрдод Каримӣ, рақами 77 Муҳаммад Афғонов ва рақами 10 Ҳомид Ғуломӣ. сармураббии даста Мустафо Афшорӣ аз ҷумҳурии Исломии Эрон. хуб, бозӣ шурӯъ шуд ва дар панҷгонаи аввали бозигарони дастаи Амонатбонк бошад. бозигарони зерин қарор доранд. дар хати дарвоза Муродҷон Муродов рақами 1, бозигароне ки дар майдон ҳастанд. рақами 9 Фаридун Неъматов, рақами 55 Собирҷон Гуляков, рақами 4 Муҳсин Муҳаммадзода, ӯ низ легионер аст, аз ҷумҳурии Исломии Эрон мебошад ин бозигар, ва капитани даста рақами 10 Умед Кузиев. тӯб аз майдон берун шуд. аут ба фоидаи дастаи Амонатбонк аст. хуб, он бозигароне ки ба навбат ҳамдастаҳои худро иваз мекунанд, яъне онҳое ки дар панҷгонаи аввал ҷо нагирифтанд дар ҳайати дастаи Сомон, нафарони зерин ҳастанд. рақами 70 Ҳотамшо Раҳмонов, ӯ капитани даста аст. рақами 8 Комрон Хушвақтов, рақами 9 Ҷумахонзода, рақами 11 Хусрав Холиқназаров ва рақами 22 Бозмамадов. қоидаи бозӣ вайрон шуд.
بیاید یک بار دیگر ببینیم. اینجا بله در صحنه تکراری خیلی خوب دیده می شود که ویران شدن قاعده بازی دیده شد. خوب با اختیار بازیگرانی امانتبان گذاشت فریدون نعمتов. حالا بازیگرانی امانتبان توپро нигоҳ менуранд, вале чандон фишороварӣ зиёд нест аз сӯи бозигарони Сомон. ба ҳар ҳол тавонистанд баъд аз партофти хатои ҳариф توپро бигиранд ва аввалин зарбаи рост аз сӯи бозигарони Сомон дар ин ҳолат дида шуд. хуб дар ҳайати амонатбон онҳое ки метавонанд баъдан ба майдон бароянд рақами 8 Некуз Алимаҳмадов, рақами 2 Хушбахт Исоев, рақами 7 Идибой Олимов, рақами 11 Рамз Амрохонов, рақами 14 Насим Шарипов ва рақами 17 Манучер Шарипов ҳастанд. сармураббии дастаи амонатбон Шерзод Ҷумаев мебошад. дар гузашта яке аз беҳтарин бозигарони футзал дар кишвар буд. Шерзод Ҷумаев ҳамзамон бубин як муддат вазифаи сармураббии дастаи мунтахаби бонувони кишварро ҳам дар риштаи футзал бар дӯш дошт. зарба аз сӯи дарвоза буд, аммо тавре мо дидем хато рафт. зарбаизадаи бозигари рақами 7 Меҳрдод Каримӣ. хело хуб аз канори чап гузариши муҳсин муҳаммадзода ва баъдан партофти ӯ, аммо вазъият бартараф мешавад ва имконияти бисёр хуби ба ҳуҷум гузаштанро бозигарони Сомон аз даст доданд. дар лаҳзаи қаблӣ воқеан ҳам шонси хубе буд. Ризо Талоӣ натавонист ки ҳамларо давом диҳад. аз мавсими нав сар карда роҳбари дастаи амонатбонкро Шерзод Ҷумаев бар дист дорад. ман имсол аз ҳисоби ҷалби бозигарони хориҷӣ ва бозам бештар шудани таваҷҷӯҳ ба лигаи футзали кишвар рақобатҳо интизор меравад. бозам пуршиддаттару ҷолибтар сурат гиранд ва дар ин замина ҷиҳати гӯем бартараф кардани баъзе аз нуқсу камбудиҳо ва ҳамчунин камтар кардани норозигиҳое ки ҳаст дар вақти бозиҳо, пахши мустақими аксари ин бозиҳо тавассути шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол пешниҳоди бинандагон мешавад. ин албатта барои ҳам бозигарон, ҳам мураббиён ва ҳам худи дастандаркорон кӯмак мекунад то пешрои ҳар гуна ихтилофҳо ва гӯем ҳолатҳои баҳсбарангезро бигиранд, зеро ини он ҳолат ҳатман тавассути дастгоҳи наврбардорӣ сабт мешавад ва роҷеъ ба ҳамон вазъият бо дидани саҳнаи такрорӣ фикри коршиносон метавонад тағйир ёбад. назар ба оне ки масалан вақт андешаҳо гуфта мешавад ва чӣ гузариши хубе буд аз канори рост. чанд лаҳза пештар аз ин Ҳомид Ғуломӣ ва техникаи волои ӯ бубинед чӣ гуна бисёр ба осонӣ аз Умед Кузиев гузашт ва баъдан аз байни пойҳои Муҳсин Муҳаммадзода зарба зад, аммо андаке зарбаи ӯ хато рафт. ҳамдастааш кӯшиш кард ки пояшро гузораду тӯбро ба дарвоза равон кунад, аммо ба ҳамдастаи Ҳомид Ғуломӣ ин кор муяссар нашуд. бори дигар метавонед бубинед дар ҳамин ҷо ҳаракатҳои бисёр зебои Ҳомид Ғуломӣ ва баъдан бо пои чап зарбаи маҳкаму қавӣ аз сӯи ӯ.
ҷо акнун зарбаи навбатиро мо тавре мебинем. хело зарбаи қавӣ, аммо бенатиҷа. голро мебинем дӯстони гиромӣ. Дақиқаи 4-уми рақобат ва футболбозони Сомон тавонистанд ба задани голи нахустини худ даст ёбанд. гол ба номи Меҳрдод Каримӣ навишта мешавад ва мо шумо ҳоло фурсат дорем то саҳнаи такрориро бубинем. таваҷҷӯҳ кунед, ба ҳолате ки ӯ наздик омад, касе ба ӯ сад гузошта натавонист. Умедкузиев бо вуҷуди талошҳое ки дошт, умуман муқобилияти арзанда нишон надод дар ҳамон ҳолат. ва боз як шонси дигар инҷо акнун тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашт. баъд аз зарбаи Меҳрдод Ғуломӣ қариб буд ки ҳисоб 2-0 шавад ба фоидаи дастаи Сомон. тӯб аз майдон берун шуд. бори дигар мо шумо ҳолате ки гол шуд мебинем. Меҳрдод Каримӣ дар ҳамон лаҳза бар ивази маҳорати инфиродии худ тавонист ба задани гол муваффақ шавад. акнун талошҳои бозигарони дастаи Амонатбонк. инҷо зарба ҳам дида мешавад. Умедкузиев зарба зад, вале тавре мо дидем тӯб бо расиш ба бозигари Сомон аз майдон берун шудааст дар ҳамон лаҳза. тадриҷан ивазшавии бозигаронро ҳам мо дида истодем ва тавре дида мешавад. Некузали Маҳмадов ворди майдон шуд. инҷо фурсати беҳтарин барои бозигарони дастаи Амонатбонк буд, аммо дарвозабон аз удаи баргардондани зарбаҳои ҳариф баромад ва Фирӯз Бозмамадов тавонист ки махсусан ҳолати дуюмро худ бартараф кунад. ҳамин ҳолатро такроран мо шумо мебинем. Фирӯз Бозмамадов дар набарди наздик бо бозигари Амонатбонк тавонист дахнопазири дарвозаи худро нигоҳ дорад. сари вақт пас дода наметавонад бозигари рақами 11 Хусрав Холиқназаров ва дар идома Масъуд талош карду тӯбро гирифт ва сипас зарбаи ӯро мо дидем ки андаке баландтар рафт. фишори бисёр хуб аз сӯи бозигарони Сомон дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф онҳо фишор овардан. акнун каме ҳақимнишинӣ мекунанд. ва зарбаи бисёр хатарнок буд аз сӯи Муҳсин Муҳаммадзода, аммо ин зарбаро тавре мо шумо дидем Меҳрдод Каримӣ бартараф кард. дар ин ҳолат акнун зарбаи задаи бозигари Амонатбонк комилан
баланду ноаниқ буд. дастаи Сомон ду бозии аввали худро бо мағлубият ҷанбаст кард. онҳо дар даври якум аз клуби маркази варзиши Артиш 3-2 шикаст хӯрданд дар як бозӣ бисёр ҳам пуршидату ҷолиб, набарди бисёр ҳам диданӣ дар ҳамин майдон. ва дар даври дуюм бошад онҳо аз Истиқлол мағлуб шуданд бо ҳисоби 2-0. ва имрӯз дастаи Мустафо Афшурӣ кӯшиш мекунад то нахустин имтиёзҳои худро дар Суперлигаи мавсими кунунӣ ба даст орад. Али Маҳмадов пас дод ба Фаридун Неъматов, вале дар идома давре нӯм мебинем Фаридун натавонист ҳуҷумро давом диҳад. дар навбати худ дастаи Амонатбонк дар бозии даври якум хело ҳунарнамои арзанда нишон дод зидди Истиқлол, аммо 7-3 шикаст хӯрд. ва дар даври дуюм онҳо баъдан натавонистанд бо ҳисоби калони 13-3 пирӯзӣ ба даст оранд, вале рақиб аз зумраи яке аз ду дастаи заифтарини мусобиқа буд, дастаи Регар аз шаҳри Турсунзода. ҷои ёдоварист ки дастаи Регар аз шаҳри Турсунзода ва Равшан аз шаҳри Кӯлоб ду дастаи заифтарин дар мавсими кунунии рақобатҳои Суперлигаи кишвар ҳастанд. футзал хуб доварон ишора мекунанд ки он ҷо қоида вайронкунӣ набуд, аз ин хотир бозӣ идома дорад. ин боиси нофаҳмӣ ҳам шуд дар лаҳзаи қаблӣ, аммо доварон иҷоза дода истоданд барои идома ёфтани рақобат ва фурсат аст барои дастаи Амонатбонк, аммо ин имконият акнун аз даст меравад. бозигари рақами 8 дар канор Некрӯз Али Маҳмадов назарба зад ва на пас дод сари вақт ба ҳамдастаҳояш. тубро каме бештар нигоҳ доштани ӯ дар ҳамон ҳолат боис барон шуд то фурсат аз даст равад. Фаридун Неъматов паси ӯ ба ҳамдастааш. инҷо ба майдон баромадани бозигари рақами 14 Насим Шариповро ҳам бояд махсус ёдовар шавем. Собирҷон Гуляков ва зарбаи ӯ. инҷо бисёр зарбаи қавӣ буд аз сӯи Собирҷон, аммо дарвозабон Фирӯз Бозмамадов тавонист онро бартараф кунад. боз як зарбаи дигарро мебинем аз масофаи дур. ин дафъа ҳам Собирҷон Гуляков зарба зад, аммо тавре шумо дидед ҳамон зарба хато буд. ва бубинед ки дар лаҳзаи навбатии зимни роҳандозии ҳуҷуми худ бозигарони Сомон боз чӣ имкониятеро ба вуҷуд оварда истоданд. ҳоло мебинем як бори дигар фурсати беҳтарин буд барои бозигари рақами 17 Ризо Талоӣ. ҳамон зарбаи задаи ӯро Муродҷон Муродов бартараф кард. партофти тӯб аз ҳолати қаблӣ бенатиҷа буд, зеро тӯб аз майдон берун шуд. рақобатҳои даври сеюми мусобиқа дӯстони гиромӣ имрӯз шурӯъ шуданд. моро дар пешбоз бозии бисёр ҷолибу диданӣ аз ҷумла набарди асосӣ интизор аст. дар ин бора баъдтар мегӯем зарбаи задаи Муҳсин Муҳаммадзода бошад бартараф шуд. соро компания бо Истиқлол рӯзи 25
август нерӯ месанҷанд ва ин яке аз муҳимтарин бозиҳо дар марҳилаи якуми рақобатҳои суперлигаи кишвар хоҳад буд. Боз як зарбаи дигари муҳсин муҳаммадзода буд ки он ҳам бартараф карда шуд. Аниқараш тавассути садгузорӣ рафт гардид ва фурсати бисёр амолӣ. Инҷо имконият ва чӣ паси хуберо ба ҳам дасташ равон мекунад Ҳомид Ғуломӣ. бисёр олӣ ҳаракат кард, ба танҳои ду бозигари дастаи Амонатбонкро дар ғафлат гузошт ва баъдан тӯбро ба канор равон карда тавонист Ҳомид Ғуломӣ. ва эътирози ӯ ба ҳамдастааш албатта инҷо ҷо дорад дӯстони гиромӣ, зеро Хусрав Холиқназаров чандон хуб дарк накард амалкарди ҳамдастаашро. ана ҳаминҷо бубинед Собирҷон Гуляков ва ҳамчунин Насим Шарипов наметавонанд пеши роҳи ӯро бигиранд. баъдан аз байни Насиму дарвозабон Муродҷон Муродов ӯ тӯбро мегузаронад. бо ҳамин як ҳаракати фиребо ҳама корро кард то ин ки ба дарвозаи холӣ монда тӯбро ҳамдастааш равон кунад. аммо андаке ҳамдастаи худро дарк накард дар лаҳзаи қаблӣ Хусрав Холиқназаров. ва ин ҳамон лаҳзаи ягонаи голе ки мову шумо дидем дар дақиқаи чоруми рақобат. Меҳрдод Каримӣ ба задани гол даст ёфт. барои тамошои бозии имрӯза як рӯҳ аз устодону кормандони донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва ҳамчунин кормандони бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк ташриф оварданд. вале агар рафту ин бозӣ дар рӯзҳое ки аллакай соли нави таҳсил шурӯъ мешуд баргузор мегардид, пас мо ҳатман шумораи бештари мухлисонро медидем, зеро дар соли гузашта дар чанде аз бозиҳои хонагии дастаи Сомон ҳамин маҷмӯаи бошгӯҳи варзишӣ моломоли мухлисон буд ва онҳо хело хубу шоиста аз дастаи Сомони донишгоҳи миллӣ дастгирӣ ва пуштибонӣ мекарданд. соли тӯлонии тӯб ба хати ҳамла буд, вале бенатиҷа. Муҳаммад Афғонов имкон надошт ки дар ҳамон ҳолат ба тӯб расад. аз ин ҳолат берун мешаванд бозигарони дастаи Сомон, яъне аз лаҳзае ки ҳариф фишор меоварданд аз дарвозаи онҳо. вале дар маркази майдон хато кардан Фаридун Неъматов паси ӯ ба канори рост, лек андаке хато буд. пас зеро Муҳсин Муҳаммадзода ба дарунтари ҷаримагоҳ рафта истода буд, дар ҳоле ки тӯб ба дастпаси Фаридун Неъматов берунтар аз он ҳаракат кард. тӯбрабои бисёр хуб Умедкузиев ва зарбаи ӯ аммо на он қадар қавӣ. Умедкузиев тавонист ба қафо баргашта ин маротиб пеши роҳи Ҳомид Ғуломиро бигирад ва ин лаҳза худи Ҳомид Ғуломӣ имконияти бисёр олиро пайдо мекунаду зарба мезанад ва зарбаи задаи ӯро Муродҷон Муродов бартараф кард. боз як зарбаи дигар аз сӯи Ҳомид Ғуломӣ, аммо натиҷа намедиҳад. аз канори рост гузариши Умедкузиев буд ва сари вақт ба қафо баргашта пеши роҳи ҳарифро гирифт Меҳрдод Каримӣ. ҷои ёдоварист ки Сомон яке аз се дастае аст ки токунун имтиёз надорад, яъне баъд аз ду даври рақобатҳо мисли Равшан ва Регар. аммо ба фарқ аз ду дастаи дигаре ки болотар дувар шудем, Сомон голҳои камтар сар будааст. ҳамагӣ 5 гол сар будааст ба дарвозаи худ, 2 гол ба дарвозаи ҳарифон задааст. дастаи Амонатбонк бошад дар зинаи чоруми ҷадвали мусобиқа қарор дорад. онҳо 3 имтиёз доранд.
сомон бошад бидуни имтиёз дар зинаи шашум қарор дорад, вале тавре гуфта бо дар назар дошти беҳтар будани таносуби тӯбҳояш аз Равшану Регар болотар меистад. умуман имконияте пайдо шавад. зуд бозигарони дастаи сомон кӯшиш карда истодан сӯи дарвозаи Муроҷон Муродов зарба зананд ва дар лаҳзаи қаблӣ боз як зарбаи дигар буд рост сӯи дарвоза, вале дарвозабон онро бартараф кард. тӯб дар ихтиёри бозигарони Амонатбон, бозӣ идома меёбад. Муҳсин Муҳаммадзода аз дур акнун худи ӯ зарба мезанад, аммо каме баланд. ва фурсати бисёр хуб, инҷо имконият аст, зарба ва тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашта истодааст. акнун тавре дидем Хусрав Холиқназаров ин лаҳза худ барои худ чунин имкониятро ба вуҷуд овард, канортар рафт дарвозабон, аллакай пеши роҳи ӯро маҳкам карда натавонист. фақат лозим буд ки каме дақиқтар зарбаро иҷро кунад Хусрав Холиқназаров. бубинед инҷо ҳолатро, зарбаи ӯ тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашт. ғайр аз гол албатта фурсатҳои дигари муносибам буд барои задани голҳои баъдӣ барои дастаи Сомон, аммо то кунун мо иваз шудани ҳисобро надидем. ҳамон голи ягонае ки дар дақиқаи чорум буд то ин лаҳза боқӣ мондааст ва фурсати навбатӣ пайдо мешавад ё на. тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи Сомон. бо мушкилӣ ҳам бошад Некрӯз Али Маҳмадов ба хафо бармегардад ва ба ҳамдасташ ишора кард ки омода шавад ва ӯро иваз намояд баъд аз чанд лаҳза. ҳуҷуми навбатӣ ҳам бартараф шудааст сӯи Муроҷон Муродов дарвозабони дастаи Амонатбонк. идомаи ҳамлаи бозигарони Амонатбонкро мебинем. Муҳсин Муҳаммадзода аут ба фоидаи Амонатбонк аст. хуб аз Некрӯз Али Маҳмадов курсон мешавад Сафарали Маҳмадизода сардовари бозии имрӯза ки бозиро давом дода метавонад. дастае ҳастанд ки ягон бохт надоранд. инҳо Сипар аз шаҳри Хуҷанд, Сорокантanga ба Истиқлол аз Душанбе. фурсати навбатӣ бисёр олӣ, аммо боз ҳам як имконияти дигари Сомон истифода ношуда боқӣ мемонад. ин маротиба акнун имконияти беҳтаринро Комрон Хушвақтов сарфи назар кард. биёед бубинем. бисёр хуб заҳмат кашиду талош кард ва барои ҳамдастҳояш имконият фароҳам овард. Хусрав Холиқназаров дар идома аз канори чап партов ба канори рост буд ба самте ки Комрон Хушвақтов кушода мешуд, аммо ӯ сари вақт ба тӯб расида натавонист. Амонатбонк акнун ҳуҷум ташкил карда истодааст, вале талошҳои онҳо натиҷа надод. бисёр зебо ҳуҷуми бозигарони дастаи Сомон идома меёбад ва ниҳоятан онҳо тавонистанд голи дуюмро ба ҳадаф расонанд. ҳарчанд инҷо бозигари дастаи Сомон баъд аз бархурд бо дарвозабон андаке осеб гирифт, вале таркибороӣ ва ҳуҷуми ташкил кардаи онҳо бисёр зебову диданӣ буд. ниҳоятан аз талоши дуюми худ Комрон Хушвақтов тавонист тӯбро ба дарвоза ҷо кунад ва мо шумо саҳнаи такрориро мебинем. бисёр зебо буд инҷо ҳаракати ҳамин бозигаре ки дар канори чап фурсатро ба вуҷуд овард. аз Некрӯз Али Маҳмадов гузашт бозигари мазкур ва баъдан партофти головар маҳз ба номи Шаҳриёр Ҷумахонзода навишта шуд. хеле олӣ буд ҳаракатҳои Шаҳриёр дар канори чап. ҳаракатҳои инфироди Умед Кузиев дар инҷо боз барои Амонатбонк як фурсати дигарро ба миён меорад, аммо зарбаи задаи ӯро тавре мо дидем Фирӯз Бозмамадов бартараф кард. аз дур зарбаи задаи Муҳсин Муҳаммадзода ин дафъа комилан
баланду нуанӣ. зуд ба қафо баргаштан бозигарони Сомон. мо инҷо боз як зарбаи дигари муҳсин муҳаммадзодаро дидем, вале бенатиҷа. баъзе аз зарбаҳои хуб буданд, вале дар бештаре аз мавридҳо зарбаҳои иҷро кардааст тавре дидед хато рафтанд. туп дар ихтиёри бозигарони дастаи Сомон аст, аз ин хотир вайрон шудани қоидаи бозиро довар ба эътибор намегирад. зарбаи Фаридун Нематов бартараф шуд. Меҳрдод Каримӣ онро бартараф кард ва инҷо бозӣ бо даст набуд. саривақт аз мавқеи худ пеш баромад Муроҷон Муродов. ҳолати мазкурро акнун ҳамчун қоида вайронкунии доварон ба эътибор гирифтанд. биёед бубинем. инҷо маълум аст ки бо даст ҳаракати зиёдатӣ дошт Шаҳриёр Ҷумъахонзода. довари канорӣ Иброҳим Қосимов дар ҳолати қаблӣ қоидавайронкуниро ба эътибор гирифт ва инам ҳамон лаҳзае ки голи дуюм буду мо шумо саҳнаи такрории онро дидем. дар кӯшиши якум тавре гуфтем ба тӯб расида натавонист Комрон Хушвақтов, вагарна барвақттар ӯ метавонист дарвозаи Амонатбонкро рахна кунад. ҳуҷум идома дорад. хуб бозигарони Амонатбонк даъво доранд ки тӯб ба даст расид. инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз сӯи Собирҷон Гуляков. ва мо албатта саҳнаи такрориро интизор мешавем. ҳоло бозигари дастаи Амонатбонк бо корти зард ҷазо дода нашуд, ҳарчанд ҳамин гуна талаб дошт. Хусрав Холиқназаров. тайм аут гирифта мешавад ба фикрам дӯстони гиромӣ ин лаҳзаҳо. ва ҳамон ҳолати расиши тӯб ба даст дар ҷаримагоҳ ба фикрам барои мо бори дигар мумкин саҳнаи такрориаш пешниҳод шавад. як лаҳзае дидем, онҷо дида шуд ки тӯб ба даст расидааст, аммо саволи асосӣ ин аст ки ана ҳаминҷо тӯб аввал ба рони пои Меҳрдод Каримӣ расида баъдан ба дасташ расид ё ин ки рост тӯб якбора ба даст бархӯрд. зеро дар ҳолати аввал онҷо пеналти нахоҳад буд, зеро тӯб расиш ба пой ба даст бармехӯрад ки дар ҳамон ҳолат дасти бозигари дастаи Сомон хело наздик буд ба баданаш. таркибборои бозигарони Сомон инҷо натиҷа надод. аксул ҳуҷумро мебинем, вале каме босуръаттар пас медиҳад Фаридун Нематов ба канори рост. садгузории хуб буд аз сӯи бозигарони Сомон. биёед такрорам бубинем. Фаридун Нематов аввал тавонист бо як ҳаракати фиребо каме диққати бозигарони Сомонро ба тарафи дигар барад, аммо ба ҳар ҳол дар кӯшиши дуюм зарба зад. ҳомид ғуломӣ ба майдон баргашт.
ихтиёри бозгарони Сомон боз ҳам мегузарад. Инҷо идомаи ҳуҷумро мебинем. Ҳомид Ғуломӣ бисёр фаул аст ва худи ӯ зарба мезанад. Ва то ба охир талош карда истодааст. тӯбро ба бозгари ҳариф зада аз майдон берун мекунад Ҳомид Ғуломӣ. инҷо каме нофаҳмӣ ба миён омад. хуб фикр карда буд дар лаҳзаи қабли Фаридун Неъматов ва паси заруриро ҳам ба ҳамон мавқеи ки ҳамдасташ кушода мешуд дод, аммо Собирҷон Гуляков тавре дидем ишора кард ки сари вақт рафта ба тӯб расидан наметавонад. фурсатҳои воқеан ҳам хуби голзанӣ барои дастаи Амонатбонк тӯли чанд дақиқаи охир ба миён наомаданд. зарбаҳо аз масофаи дур буд ва ё ин ки зарбаҳо аз масофаи миёна буд, аммо бештаре аз ин зарбаҳо тавассути садгузориҳо мисле ки ҳоло мо мебинем бартараф мешаванд. партофти бисёр хуб, зарба ҳам бо усули зебо иҷро мешавад, аммо худи зарба на он қадар зебо аст. Некрӯз Али Маҳмадов зарба зад. байноштани қоидаи бозиро акнун ба эътибор гирифт довар. хато аз сӯи Шаҳриёр Ҷумъахонзода дида шуд. бартараф мешавад ин партофт, аммо Муҳсин Муҳаммадзода фаъол аст. ва маҳз фишори ӯ боис бар он шуд то тӯбро бозигарони Сомон аз майдон берун кунад. Али Маҳмадов, Муҳсин Муҳаммадзода, Неъматов пас медиҳад ба ҳамдастааш. Али Маҳмадов инҷо тӯбро нигоҳ дошта натавонист. хуб, дақиқаи охирини қисми якум ҷараён дорад дӯстони гиромӣ ва бо ҳисоби 2-0 тавре мо мебинем дастаи Сомони донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар баробари Амонатбонк пешсаф аст дар даври сеюми рақобатҳои Суперлигаи Тоҷикистон дар риштаи футзал. хуб, аз майдон берун шуд, бале. хуб, рақобати бисёр пуршиддатро ин лаҳзаҳо мебинем акнун. Амонатбонк фишорро зиёдтар мекунад. тӯб дар майдон боқӣ монд ва бубинед ки дар ниҳояти кор бо усули қайчӣ зарбаи задаи бозигари Амонатбонк дида шуд. такрорам мебинем. Собирҷон Гуляков инҷо ба тӯб расид ва зарбаи Умед Кузиев баъд аз ин ҳолат дида мешавад. зарба хато рафт ва баъд аз он андаке Умед Кузиев ва Меҳрдод Каримӣ бархӯрд. шонс барои бозигарони дастаи Сомон метавонист пайдо шавад барои задани голи сеюм, аммо зуд бозигарони Амонатбонк ба қафо баргашта ҳама роҳҳоро маҳкам карданд
ва дар ҳамин лаҳзаҳо садои ниҳоии уштаки довар аз анҷоми қисми якуми рақобат мо шуморо дар ҷараён мегузорад. хело бозии хубу пуршиддат ва набарди ҷолиберо дастаҳо дар нимаи аввал пешниҳоди мо карданд ва дар ниҳояти кор тавре мо дидем дастаи Сомон бо ҳисоби 2-0 бартарии худро нигоҳ дошту ба танаффус рафт. андаке мо низ танаффус мекунем дӯстони гиромӣ ва баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюм. бо мо бошед.
زندگی این حرکت است.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم به مجمع ورزشی شهرک دانشجویان دانشگاه ملی تاجیکستان و ما از در همین مکان امروز بازی نخستین دوره سوم سوپرلیگ تاجیکستان با اشتراک دسته‌های سامان از دانشگاه ملی از شهر دوشنبه و امانت بانک از بانک دولتی امانتگذاری تاجیکستان که این دسته نیز نماینده از شهر دوشنبه است. رقابت صورت گرفته ایستاده است. بعد از خاتمه قسم اولی بازی حساب 2-0 به فایده دسته سامان است. آنها توانستند در نیمه یکم در دقیقه 4 گل اول رو زنند. مهرداد کریمی گل زد و بعدا در دقیقه 16 گل دوم رو کامران خوشوقتов به هدف رساند که آنجا یک ترکیب بسیار خوبه بود و از کنار پرتافتی هم دستش شهریار جمعخانزاده دیده شد. اینک دوستان گرامی با شروع قسم دوم دسته امانت بانک فعالتر می شود و آنها البته در این زمینه باید بیشتر کوشش هم کنند، زیرا در قسم یکم نه آنقدر بازی خوبه نشان دادند. علاوه بر این دسته اکنون در حساب خفا مانده ایستاده است. از دست دادن امتیازها در این دور باز هم موقع تیمی امانت بانک رو در قسم میانه جدولی مسابقه به تغییر باقی خواهد ماند. حمید غلامی با توپ اکنون ضربه میزند، او باز هم توپ به نزد او آمد. خب یک بار دیگر حیات های هر دسته رو مخصوصا پنجگانه های اول رو میخواستم برای شما یادآور شوم. ضربه زده ای بازیگری سامان در حالت قبلی خطا رفت. خوب دسته میزبان سامان است. آنها با پیراهن‌های سفید بازی میکنند. دروازه‌بان فیروز بازمحمدов است. بازیگرانی که در میدان هستند ریزا طلایی، مهرداد کریمی، محمد افغانов و حمید غلامی هستند. همچنین همدست‌های دیگری آنها به نوبت به میدان برآمده کمک کرده ایستادند. حاتمشاه رحمانов رقم 70 کاپیتان دسته، رقم 8 کامران خوشوقتов، رقم 9 شهریار جمعخانزاده، رقم 11 خسرو خالق نظرов و رقم 22 شاهروز بازمحمدov. سرمربی دسته مذکور مصطفی افشاری از جمهوری اسلامی ایران است. هیئت دسته امانت بانک باشد از بازیگران زیرین عبارت: پنجگانه اول مراجان مرادov رقم دروازه، فریدون نعمتov رقم 9، رقم 55 صابرجان گلیاکov، رقم 4 محسن محمدزاده و رقم 10 امید کوزیف کاپیتان دسته در هیئت پنجگانه اول هستند. اینجا فرصتی بهترین ضربه و گل. ما و شما میبینیم که حساب 3-0 می شود و در این لحظه ها حمید غلامی توانست بسیار عالی از امکانیت خود استفاده برد. نهایتاً محض او یکی از فعالترین بازیگران دسته سامان در قسم یکمی دیداری امروزه بود. با زدن گل در ابتدای نیمه دوم دست می‌یابد. در دقیقه دوم حمید غلامی حساب را 3-0 کرد. اینجا دروازه‌بان با قدر امکان کوشش کرد به او خلال رساند، اما کامیاب نشد. و پسی خطا از سوی محسن محمدزاده. خب در نوبت خود از گروه بازیگرانی که با پنجگانه اول داخل نشدند ولی زود زود به میدان میبرند: نام نسبی خوشبختی صایف رقم 2، ایدیبای اولیموف رقم 7، رمز امروخانوف رقم 11، رقم 14 نسیم شریپوف رقم 17 منوچهر شریپوف و رقم 8 نکروز علی محمدов رو یادآور شدن همان لازم است از هیئت امانت بانک. سرمربی دسته مذکور شهرزاد جمعیف است. در گذشته گفتیم که از بهترین بازیگران در تاریخ فوتبال کشور بود. موصوف و حالا پیشه مربیگری را در چند سال اخیر اختیار کرده است و در این زمینه البته نتیجه و کامیابی معین داشت. پس به کنار چپ فرصتی بهترین است و ستون دروازه اینجا کمک میکند به دسته سامان. بهترین شانس بود تا اینکه ما و شما گل جوابی بازیگرانی امانت بانک را ببینیم.
ببینید حالت چگونه است. ضربه اول رو وقت اجرا کرد امید غلامی، دروازه‌بان خوشبخت ایسویف اون رو چنین به نظر رسید که برطرف کرده است، اما بعداً توپ باز برگشت به نزد امید غلامی و او بعداً توپ رو به دروازه روان کرد. جای یادآوری است که در رفت قسم یکم مراد جان مرادов در خط دروازه دسته امانتبانک بود. اکنون با شروع قسم دوم خوشبخت ایسویف در دروازه موقع گرفت. فرصتی بسیار خوب پیدا می شود و چی شانس را از دست داده ایستاده است مهرداد کریمی. افسوس میخورد از آنه که در لحظه قبلی امکانیت بهترین را صرف نظر کرد. کسی به او خلل نرساند از بازیگرانی امانتبانک، کسی نبود که حتی به او سد گذارد. اویساک توپ را قبول کرد و از پهلوی دروازه‌بان روان نمود، اما دروازه را خطا به نشان گرفته بود در همان حالت مهرداد کریمی. با این روش البته امانتبانک در بازی امروزه باز هم ممکن است دچار مشکل‌های دیگر شود و ببینید در مرکز میدان آنها توپ را از دست داده ایستادند و این باعث عکس الهجومی نوبتی بسیار خطرناکی دسته سامان می شود. پایده بازی بیرون شد. سفرعلی محمدی زاده داوری اساسی رقابت امروزه در این حالت قاعده ویران کنی بازیگری امانتبانک را به اعتبار میگیرد. بیاید ببینیم. اینجا چندان برخوردی جدی نبود، اما به واسطه پای خود را برداشتن و اندکی رسیدن به حریف کفایت کننده بود تا داور قاعده ویران کنی را به اعتبار بگیرد. مهرداد کریمی یک به یک به همدستایش میفهماند که ضمن با بازی در آوردن توپ در این وضعیت استانداردی چگونه حرکت کنند. حتی تایم اوت هم لازم نشد برای بازیگران سامان جهت استفاده فرصتی قبلی. با ایدیبای اولیموف کارت زرد نشان داده شد. اینک ما شما طوره میبینیم اون ترکیب بارایی که به نقشه گرفته بودن واقعا هم عملی کرده توانستند بازیگران دسته سامان. یک بار دیگر میبینیم ضربه زده بازیگری رقم 11 خسرو خلیق نظرف رو. تو به اختیار بازیگران دسته سامان برگشت. اینجا شانسی نوبتی اما کمی سر و سامانه می شود در ضربه زنی خسرو خلیق نظرف. امید غلامی باشد پیشروهی محسن محمدزاده را گرفت. دو فایده امانتبانک است. در نیمه اول چند دفعه که ضربه از مسافه دور بود. اینجا هجوم جوابی بازیگران دسته سامان رو میبینیم. توپ رو نگاه میدارند. هجوم برخوردهای با سرعت تشکیل کردن نتوانستند و اینجا به قفا برگشته امید کوزیف.
дар роҳи гӯем мав кардани ҳуҷуми ҳариф саҳми худро гузошт. хуб дар нимаи аввал Амонатбонк дар бисёре аз мавридҳо аз дур зарба мезад. бештар аз ин зарбаҳоро Муҳсин Муҳаммадзода иҷро кард ки аксарияташ хато рафт. дар назар дорам сӯи чаҳорчӯби дарвозаи ҳариф набуданд он зарбаҳо. хушбахти Соев пештар мебарояд, вале маҳз аз пои ӯ тӯб аз майдон берун шуд. ба назди худ даъват мекунад дарвозабони Амонатбонкро сардовари рақобати имрӯза. ба ӯ мефаҳмонад он хатое ки карду он сухане ки ба забон овард он нодуруст буд. танҳо акнун ба дасти ҷозаи Сафаралӣ Маҳмадизода тӯб ба бозӣ дароварда шуд. яъне дастаи Амонатбонк дар қиёс бо Сомон дар роҳандозии таркиббороиҳо ва дар маҷмӯъ тавассути бозигузорӣ ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хатарнок сустару заифтар буд. ҳариф аз ин ҷиҳат албатта бартарӣ дошт. паси бисёр хуб, инҷо идомаи ҳамларо мебинем ва шонси беҳтарин истифода бурда намешавад. аз масофаи бисёр наздик Хусрав Холиқназаров зарбаро баланду ноаниқ иҷро кард. таркиббороии бисёр зебое буд бо иштироки ӯ ва ҳамчунин Шаҳриёр Ҷумъахонзода. бори дигар метавонед бубинед ҳолати қаблиро аз байни ду бозигари Амонатбонк. инҷо Шаҳриёр Ҷумъахонзода ба ҳамдастааш бехато паси бисёр хубе дод. танҳо лозим буд ки сӯи дарвоза зарбаи дақиқ иҷро кунад Хусрав Холиқназаров, аммо тавре гуфтем ӯ комёб нашуд. ва ҳолате ки такроран барои мо нишон додан маълум мешавад онҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ ба эътибор гирифта нашудааст. Муҳсин Муҳаммадзода пас дод ба канор, аммо Мекрузалӣ Маҳмадов комёб нашуд. дар навбати худ ба бозигарони дастаи Сомон ҳам муяссар нашуд ки ҳуҷумро давом диҳанд. тӯбрабои навбатӣ бисёр хуб аз Муҳсин Муҳаммадзода тӯбро мегиранд бозигарони дастаи Сомон ва ин аксулҳуҷум бубинед ба чӣ оварда мерасонад. ҳисоб 4-0 мешавад дӯстони гиромӣ дар ҳамин лаҳзаҳо ва мову шумо тавре мебинем боз ҳам голро нафаре ба дарвозаи ҳариф зада истодааст ки қаблан голи дуюмро ба ҳадаф расонда буд. Комрон Хушбахтов ин лаҳзаҳо воқеан ҳам хушбахт аст. бори дуюм дар ин бозӣ гол зад ва ин дафъа акнун бо партофти ҳамдастааш Хусрав Холиқназаров голи якумро онҷо агар хато накунам бо партофти ҳамдастаи дигари худ Шаҳриёр Ҷумъахонзода зада буд. бори дигар метавонед бубинед Ойсак аз байни бозигарони Амонатбонк зуд пас дод. Хусрав Холиқназаров аз имконияти худ истифода бурда Комрон Хушбахтов тӯбро ба дарвоза равон кард. Комрон Хушбахтов дар бозии имрӯза чандон вақти зиёд дар майдон набуд, аммо бубинед дар ҳамин муддати каме дар майдон будан вале самаранок ҳаракат кардану дар ҷои зарурӣ ва дар ҳолати даркорӣ пайдо шудан ба чӣ оварда мерасонад. дар воқеъ ҷои ёдоварист ки дар анамон лаҳзаи голи чоруми бозигарони дастаи Сомон иштибоҳи асосиро аз ҳайати
амонатбонк муҳсин муҳаммадзода карда буд. зеро дар ҳолати оддитарин хато кард ва баъд аз он ҳуҷуми бозигарони дастаи Сомон дида шуд. бархурди дарвозабон Муродҷон Муродов бо сарбони дастаи Сомон дида шуд бо Ҳотамшо Раҳмонов. аммо бори дигар голи чорумро мебинем. баъд аз ду гол сар додан дар рафти қисми дуюми рақобат аз майдон гирифта мешавад Хушбахт Исоев. пайдар ҳам ду зарба аз сӯи Меҳрдод Каримӣ. зарбаи якуми ӯро бозигари Амонатбонк тавассути садгузорӣ баргардонд ва дарҳол баъд аз он Меҳрдод боз як зарбаи дигар равон кард. тавре нет дарвозабон ба ин тӯб расид. Муродҷон Муродов баргаштани Амонатбонк ба бозӣ бисёр мушкил мешавад агар мо дар тӯли 2-3 дақиқаи баъдӣ ягон голро набинем бо иштироки онҳо. албатта баъзе бозигароне ки дар ҳайати Амонатбонк ҳастанд аз нигоҳи таҷриба, касбият, хеле маҳоратҳои волои инфиродӣ доранд, метавонанд дар баргашти тим кӯмак кунанд. аммо бо дар назар дошти ҳолати феълӣ ва бозие ки ин тим нишон дода истодааст ба ин чиз бовар кардан мушкил. ҳамин ҳоло боз як шонси дигар барои Амонатбонк сарфи назар шуд. зарбаи задаи Фариду Неъматов тавре мо дидем аз паҳлӯи дарвоза гузашт ва фурсати навбатӣ, аммо ин ҳолат бартараф мешавад. зарбаи задаи Меҳрдод Каримиро дарвозабон Муродҷон Муродов бартараф кард. ҳуҷуми ҷавобии бозигарони Амонатбонк ва пеши роҳи зарбаи Фариду Неъматов гирифта шуд. биёед бубинем. Меҳрдод дар ин ҳолат натавонист тӯбро ба дарвоза равон намояд. лаҳзаҳо акнун тайм-аути гирифтаи сармураббии дастаи Сомонро мо мебинем. хуб, аслан медонед ин дафъа сармураббии дастаи Сомон на балки сармураббии дастаи Амонатбонк ба фикрам тайм-аут гирифт, зеро Умед Кузиев ҳамчун бозигари панҷум ба майдон мебарад. дарвозабон гирифта мешавад. Амонатбонк дигар илоҷе надорад, ба вабанк меравад ин лаҳзаҳо. дуруд дароз ба ин тартиб тӯбро ба якдигар радду бадал кардан мегиранд бозигарони дастаи Амонатбонк бо андаке иваз кардани мавқеъҳои худ. фурсат пайдо мешавад, вале мо голро намебинем. дарвоза холӣ аст. дарҳол сӯи дарвоза тӯб равон карда шуд, аммо каме баландтар рафт зарба. Умед Кузиев тӯбро ба бозӣ медарорад ва дар мавқеи қаблӣ бозиро давом медиҳад. ҳатто бибинед дар лаҳзаи қаблӣ ҳеҷ ишорае ба он набуд ки дарвозабон баргардаду боз гӯем Умед Кузиев ҳамдастаашро дактараш дарвозабон Умед Кузиевро иваз кунад. инҷо талошҳои навбатии бозигарони Амонатбонк ва онҳо зарбаи кунҷӣ кор мекунанд. Насим Шарипов
ҳоло дар майдон аст. таъини зарбаи кунҷии мазкур ҳам андаке баҳсҳоро ба миён овард, зеро бозигарони Сомон бар ин фикр буданд ки тӯб ба пои Шарипов расида аз майдон берун шуд. фурсат ҳаст. бозпаси навбатӣ идомаи ҳуҷумро мебинем. Собирҷон Гуляков ду дафъа имконият буд барои зарбазанӣ, аммо ҳам Муҳсин Муҳаммадзода ва ҳам Умед Кузиев зарба назаданд. босили андаке ғайриоддӣ фишор овард ба рақиб дар лаҳзаи қаблӣ бозигари шумораи 17 дастаи Сомон. Ризо Талоӣ бо як кафкӯбии баланди дасташ андаке ҳарифро саросер накард, аммо ба ҳар ҳол бозигари Амонатбонк тӯбро нигоҳ дошт. аут аст ва дар ҳол Хушбахт Исоевро боз ҳам Умед Кузиев иваз мекунад. Муҳсин Муҳаммадзода хато карда истодааст ва ба бахти ӯ инҷо бозигарони дастаи Сомон ҳам иштибоҳ мекунанд. бахшида истодаанд ҳарифро ин маротиб бозигарони дастаи Сомон, вале дарвоза холӣ буд. худи шумо ҳам дидед ҳолатро. ман бори дигар такрорам шавад мегӯям ки Муҳсин Муҳаммадзода дар бозии имрӯза ба хатои зиёд роҳ медиҳад. аслан дар бозии якуми дастаи Амонатбонк ки онҷо ман рафти бозии онҳоро бо Истиқлол шарҳ дода будам, онҷо низ хатоҳо аз сӯи бозигари мазкур хело ва хело зиёд дида шуд, дар ҳоле ки ӯ ҳамчун яке аз легионерҳои ботаҷриба ба ҳайати дастаи Амонатбонк ҷалб шудааст. Фаридун Неъматов бисёр ҳам хуб, инҷо идомаи ҳуҷумро мебинем. фурсат ҳаст, зарба ва Муҳсин Муҳаммадзода дар иҷрои зарбаи ниҳоӣ боз ҳам комёб нест. хуб, корти зард ба Хушбахт Исоев. ва медонед ба чӣ хотир? ба он хотир ки дар ҳамон лаҳзае ки Хушбахт Исоев дар майдон буд, ҳоло ҳамдастааш аз майдон берун нашуда буд. яъне Умед Кузиев ба ҳайси бозигари панҷум дар майдон буд. барвақттар аз оне ки ҳамдастааш аз майдон берун шуд, аллакай Хушбахт Исоев ба майдон баромадааст. ва фикрам ҳамин чизро ба эътибор гирифта довар дар лаҳзаи қаблӣ корти зард дод ба ӯ. Умед Кузиев, Фаридун Неъматов, барои дастаи Сомон агар имрӯз онҳо ғалабаро нигоҳ дошта тавонанд, ин нахустин пирӯзӣ дар мавсими имсола хоҳад. тӯбрабои навбатӣ Муҳсин Муҳаммадзода на пешроҳи зарбаи ӯ гирифта мешавад ва зарбаи дуюм ҳам ноаниқ аст. баъзан вақтан ҳамин гуна силсилаи зарбаҳои зиёд ки аксарияташ хато ҳастанд ҳеҷ зарурат надорад. шояд Муҳсин Муҳаммадзода беҳтар аст дар ин гуна вазъиятҳо ба ҳамдастҳои худ пасиҳад, ё ин ки бозигари дигари Амонатбонк ки аз ин мавқеъҳо метавонад зарбаҳои хатарнок иҷро кунад, беҳтараш ӯ ба ҳамин мавқеъҳо бароварда шавад. пас ба қафо буд, аммо
фаридун зери фишор қарор мегирад ин лаҳзао. Некрузали Маҳмадов нигоҳ дошт тӯбро. муҳсин муҳаммадзода, фаридун неъматов ва бубинед ки инҷо чӣ гуна топ хурда сӯи дарвозаи ҳариф, дарҳол тӯбро равон кард Меҳрдод Каримӣ, аммо андаке ӯ низ дарвозаро хато ба нишон гирифт. ҳамин ҳолатро метавонед бубинед, бисёр зебо буд. ан ҳамин ҷо дарҳол ҳатто нигоҳ накарда ба самти дарвозаи ҳариф, ӯ эҳсос мекард ки дарвоза холӣ аст. ба самти дарвоза зарба зад, аммо тавре дидем тӯб аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд. ҷо тӯб дар ихтиёри бозигарони Амонатбонк боқӣ мемонад. аммо кори дастаи Сомон дар хатти дифоъ, он тартибу низоме ки онҳо доранд хело хуб аст. хуб, дарвоза холӣ ин дафъа чӣ? Ва ин дафъа ҳам комёб намешаванд бозигарони дастаи Сомон. албатта вақт ҳаст ҳоло барои Амонатбонк, онҳо талошам мекунанд ва умуман мо дар риштаи футзал борҳо шоҳиди он шудем ки дар фурсатҳои камтарин ҳам камбекҳои бисёр хубе дида мешавад. Амонатбонк ба ин чиз эътимод ва боварии худро аз даст намедиҳад, вале Сомон агар аз фурсатҳои пешинаи худ дуруст истифода мебурд, метавонист ҳоло ҳисобро боз ҳам бештар кунад. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. ҳуҷумро давом медиҳанд бозигарони Амонатбонк. инҷо фурсат пайдо мешавад ё на? Бале, аммо ба куҷо зарба мезанад? Боз ҳам муҳсин муҳаммадзода. имрӯз ба фикрам ӯ аз 100 зарбааш ҳам якеаш рост набуд. вайрон шудани қоидаи бозиро акнун ба эътибор мегиранд доварон. ё на? бале, вайрон шудани қоидаи бозӣ буд дар ҳолати қаблӣ. фаридун неъматов тавре дида мешавад, қоидаи бозиро вайрон кард дар ҳамон лаҳза. ҳомид ғуломӣ ба фикрам ба хулосае омад ки беҳтараш худаш зарба занад. бале, ҳамин корро ҳам мекунад. зарбаи задаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза гузашт. боз ҳам бозигари панҷум дар ҳайати Амонатбонк ин лаҳзао ба майдон меояд, аммо ҳамин тактика ҳам то ин лаҳза ягон самар наовард. бархурди навбатии бозигаронро мебинем, вале доварон ҳеҷ ишорае надоранд. бозиро давом додан мумкин. шонси бисёр олӣ ва ниҳоятан голи аввалини дастаи Амонатбонк. Фаридун Неъматов тавонист ки ҳисобро дигар кунад дар дақиқаи 36-уми рақобат. бори дигар дӯстони гиромӣ мо бо шумо мебинем ҳолатро. инҷо Некрузали Маҳмадов хело хуб пас медиҳад ва Фаридун ҳам дар навбати худ зарбаи маҳкаму қавиро ба кунҷи поёнӣ самти рости дарвозаи Фирӯз Бозмамадов равон кард.
тавре гуфтем фишор аз сӯи амонатбонк зиёд шуд. дар натиҷа дастаи Сомон аз ҳад зиёд ақибнишинӣ кард, дар ҳоле ки қаблан онҳо дар рафти нимаи якум ва ҳатто дар ибтидои қисми дуюм вақте дар ҳисоб пешсаф шуданд ва бартарияшон зиёдтар шуд, пурра ақибнишинӣ накарданд, балки тавассути аксул ҳуҷумҳо имкониятҳои худро ҷустуҷӯ карданд ва боз ҳуҷумҳои дигар ҳам ташкил намуданд. акнун амонатбонк силсилаи ҳуҷумҳои хатарноки худро давом медиҳад. омид ғуломӣ тӯбро аз майдон берун мекунад. иртиботро миёни бозигарони дастаи амонатбонк қатъ карданд яке аз гӯем вазифаҳои аввалин дараҷа барои бозигарони дастаи Сомон аст дар ин лаҳзаҳо. зеро тавассути янамин пайвандҳо, тавассути янамин гӯем пасҳои кӯтоҳи миёна ба якдигар ва пайваста чарх задан дар нимаи майдони ҳариф барои худ мавқеъҳои холӣ ва умуман холигиҳоро мехоҳанд пайдо кунанд бозигарони амонатбонк. аммо ба бозигарони Сомон лозим аст то анамин ҳаракатҳои зиёд ва вазъиятҳои хатарноки ба миён меомадаро ба пуррагӣ бартараф кунанд. оё метавонанд ё на? давоми дақиқаҳои баъдӣ ду фурсати беҳтарин дар ҳуҷуми мазкур пайдо шуд ва имконияти сеюм ҳам ҳаст. хело ва хело шонсҳои хуберо амонатбонк аз даст дод дар як дақиқаи охир. албатта барои задани голи дуюми худ онҳо наздик омада буданд. дар маҷмӯъ ҳамин ҳуҷумро агар бубинем дӯстони гиромӣ, пас бубинед чӣ гуна фурсатҳо пайдо мешавад. танҳо лаҳзаи охири ҳуҷумро барои мо нишон медиҳанд. ин голе ки қаблан мо дидем бо паси бисёр зебои Некрузали Маҳмадов Фаридун Неъматов зад. ва дар лаҳзаи қаблӣ андаке Фирӯз Бозмамадов осеб гирифта буд ки он ҳам ҷиддӣ нест. рақобат идома меёбад. се дақиқаи дигар вақт боқӣ монд барои дастаи амонатбонк то ин ки худро аз бохт наҷот диҳад дар бозии имрӯза. ва саволи асосӣ ин аст ки онҳо аз ӯдаи ин кор мебароянд ё на? дарвоза холӣ аст ин дафъа. акнун боз як зарбаи дигар, аммо ин маротиб низ тӯб ба дарвоза намеравад. меҳрдод Каримӣ дар лаҳзаи қаблӣ боз як кӯшиши дигар дошт ки он ҳам натиҷа надод. хуб, дар ин ҳолат акнун Ҳомид Ғуломӣ аз вазъияти мушкил берун шуд. аммо агар андаке чобуктар мешуду зудтар ҳаракат менамуд, шояд фурсат ҳам барои рахна кардани дарвозаи ҳариф пайдо мешуд. зарбаро дарвозабон баргардонд ва баъд аз он боз як имконияти дигар барои бозигарони дастаи Сомон буд. хело хуб, онҳо дар аксулҳуҷум ҳаракат карданд ва ниҳоятан мо фаули онҳоро дар аксулҳуҷум дидем, зеро давоми чанд дақиқаи охир ба пуррагӣ ақибнишинӣ мекарданд. тавре гуфтем чунин ҳолат барои ин гуна бозӣ он қадар самараовар нест. хатои Фаридун Неъматов ва баъдан қоидаи бозиро вайрон мекард. зидди Ризо Талоӣ қоидаи бозиро Фаридун Неъматов дар лаҳзаи қаблӣ вайрон кард. ҳоло инҷо баҳс атрофи он аст ки ин қоида вайронкунии панҷум буд ё чорум. довар ишора мекунад ки чорум, аммо аз рӯи ҳисоби мураббии дастаи Сомон Мустафо Афшорӣ он қоида вайронкунии панҷум аст. хуб, тайм аут гирифта мешавад. мо дар ин байн такроран голи Фаридун Неъматовро мебинем.
инҷо акнун як шонси дигар барои муҳсин муҳаммадзода буд, аммо тавре дидем дар ин лаҳза низ зарбаи ӯ хато рафт. дар даври оянда дӯстони гиромӣ дастаи Сомон рӯзи 28 август муқобили Соро Компания бозӣ мекунад. Амонатбонк бошад рӯзи 27 август зидди Равшан бояд бозӣ кунад. ман тибқи тақвим бозиҳои даври чорум рӯзҳои 27-28 август сурат мегирад. сипас то поёни рақобатҳои марҳилаи якуми чемпионат Амонатбонкро дар даври панҷум рӯзи 30 август бозӣ бо Соро Компания интизор аст. баъд аз он Амонатбонк бо клуби маркази варзиши Артиш 3 сентябр бозӣ мекунад ва бозии охирин дар марҳилаи якум дар даври ҳафтум зидди Сипар рӯзи 6 сентябр хоҳад буд дар сафар. пешрои ин ҳамла ҳам гирифта шуд. дастаи Сомонро дар даври панҷум бозӣ зидди Сипар дар сафар интизор аст. 30 август баъд аз он Сомон дар хонаи худ Регарро қабул мекунад. 4 сентябр шонси бисёр хуб ва ҳисоб инак дӯстони гиромӣ 4-2 шуда истодааст. ниҳоятан мо тавре мебинем заҳматҳои муҳсин муҳаммадзода самар меоранд ва ӯ билохира зарбаи рост иҷро мекунаду ба ҳадафи худ мерасад. ана инҷо аз як дифоъ гаргузашт, баъдан пас дод ба канор. Собирҷон Гуляков ба ӯ тӯбро баргардонд ва дар натиҷа рӯбарӯи ӯ холигӣ буд ки бехато тӯбро ба дарвоза ҷо кард. фориғболӣ лозим нест барои бозигарони дастаи Сомон, зеро фурсат аз даст меравад барои онҳо. чанд вақт камтар боқӣ мондааст, аммо дар футзал тавре гуфтем дар ҳар сония рӯйдодҳои зиёде метавонанд иттифоқ биёфтанд. идомаи талошҳои бозигарони дастаи Амонатбонкро мебинем. бозигари панҷум ҳам ба майдон омад ва паси хато ба Умед Кузиев. хуб, баъд аз бозӣ бо Регар рӯзи 4 сентябр Сомонро рақобати охирин дар марҳилаи якум зидди дастаи Равшан рӯзи 6 сентябр интизор аст дар сафар. бо дар назар доштани он тақвиме ки болотар гуфтам, мумкин аст дӯстони гиромӣ баъзе тағйиротҳо ба он ворид карда шавад. ба аксари бозиҳои марҳилаи якуми рақобатҳо дар Суперлигаи кишвар тавассути шабакаҳои телевизионии варзиши футбол пешниҳоди шумо мешаванд. баъдан дар бораи онҳо боз маълумоти муфассалро ба шумо ироа хоҳем кард. ин лаҳзаҳо акнун садои ниҳоии уштаки довар ҳам баланд шуд ва рақобати имрӯза бо ҳамин ҷанбаст гардид. бо ҳисоби 4-2 тавре мо дидем бозигарони дастаи Сомон тавонистанд пирӯз шаванд ва ин нахустин ғалаба барои дастаи мазкур дар мавсими нави рақобатҳои Суперлигаи кишвар аст. мустафо Афшорӣ ва шогирдонаш имрӯз натиҷаи бисёр хуберо ба қайд гирифтанд зидди яке аз дастаҳои бисёр хуби Суперлигаи кишвар. Амонатбонк дар набарди имрӯза чандон хуб ҳунарнамоӣ накард ва шояд дар бозиҳои баъдӣ ин мушкилию заъфе ки Шерзод Ҷумаев ва шогирдонаш доштанд баъдан бартараф мекунанд. бисёри сипос мегӯем ки тӯлини муддат ҳамроҳи мо будед. якҷо бо шумо ин рақобатро ман Парвизи Маҳмадамин тамошо кардам ва фишурдаи лаҳзаҳои беҳтарину голҳоро дар поёни гузориш бори дигар ба шумо ироа мекунем. то дидорҳои дигар комёбу муваффақ бошед. хайр.